рӯза чӣ тавр ба организми одам таъсир мерасонад? ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, шумо блоги тоҷиконро тамошо карда истодаед ва мо видеоҳои шавқовар ва муфидро эҷод хоҳем кард. Бародарон, агар видеоролики мо ба шумо писанд ояд лайкро паш кунед ва ба канали мо обуна шуданро аз ёд набароред ва ба зангула зер кунед, то ки аз видеоҳои нави мо бехабар намонед. дар моҳи рамазон мусалмонон рӯза мегиранд аз субҳ то вақти шом ҳар рӯз то охири моҳи рамазон. Ин фарзи ҳар як мусалмон мебошад. Биёед бародарон бубинем вақте ки шумо рӯза мегиред бо организми шумо чӣ ҳодиса рӯй медиҳад. марҳилаи якуми рамазон. Дар чанд рӯзҳои аввали рамазон сатҳи паст шудани қандархун ва фишори хун мебошад. Дар ин ҳолат организм ба рушди тоза кардани органҳо оғоз мекунад. барои ҳамин ҳам рӯзҳои аввали рамазон душвортар мебошад. мумкин аст ки шумо дарди сар, гушнагӣ ва эҳсосоти қавии ташнагиро ҳис кунед. марҳилаи дуюм. дар ин марҳила организм одат мекунад дар чунин раванди рӯз. дар ин маврид ба системаи ҳозима имконият пайдо мешавад ки вай камтар бошад ҳам дам гирад ва системаи ҳозимаи шумо энергияи худро мутамарказ мекунад барои тоза кардани сақичҳо ва заҳрҳо. марҳилаи сеюм. дар ин марҳила сатҳи энергияи мо меафзояд, мантиқи мо бештар мешавад. дар ин давра мо эҳсос мекунем ки организми мо солим шуда истодааст. равандҳои барқароркунии организм бештар самаранок мегардад. дар ин марҳила барқарор мешавад ҳама клеткаҳои рӯда, ҷигар, шуш, гурда ва пӯст тоза мешавад аз токсинҳо. 10 рӯзи охири рамазон, яъне дар марҳилаи чорум, организми мо ба рӯза одат мекунад. мо ҳис мекунем ки фикр, ақида ва консентратсияи мо беҳтар шудааст. дар ин маврид организм барқароршавии худро ба анҷом мерасонад. азбаски организми мо бактерияҳо, клеткаҳои заҳрнокро хориҷ кардааст, пас аз он дар сатҳи максималии худ кор мекунад. бародарон, инҳо танҳо фоидаҳои ҷисмонии рӯза мебошад, аммо фоидаҳои рӯҳонии ин моҳ бештар фоидаовар мебошад аз гуфтаҳои ман. бародарон, бо ҳамин авори мо ба охир мерасад. мо кӯшиш мекунем видеоҳои муфидро пешкаш кунем. Сарбаланду хона обод бошад.